ассалому алайкум, подписчикои азизи мо. аввалан ба хонадони ҳар яки шумо сулҳу салоҳ мехоҳам. Сулҳ ки бошад, ҳама чӣ мешавад. Ва имрӯз мо дар хонадони яке аз подписчикои мо, ки дар тарафи мавзеи подмоскови Федератсияи Русия зиндагӣ мекунад, меҳмон шудаем. хеле аҷоиб, хеле аҷиб барои ман аст. Барои чӣ гӯед? Барои он ки дар ин ҳавлӣ мисле ки боғи ҳайвонот дар омада бошӣ. Тамоми намуди масалан мурғобӣ, мокиёну дигару дигар парвариш меёбанд. Ин тарафаш харгӯш, он тарафаш хар. Худатон як тамошо кунед. Пишак. Умуман як зиндагии хеле аҷиб. яъне ки дар баъд парни кардагиан худошон харгӯшакоро бинед, нигоҳ кунед. Аҷоиб. яъне аз ҳисоби замини худ мехӯранд, аз ҳисоби ан ҳамин хоҷагии худ зиндагӣ мекунанд. Ҳама чӣ натурални. ана ин парникошона бинед, ҳавлиҳошона бинед. ису помидор мешунонанд, ису бодиринг, ису сабзавотое ки дар Тоҷикистон мерӯяд, нигоҳ кунед. бисёр меҳнат мекунанд. гов, гӯсала, шири худӣ, ҷурғот, сметана, панир аз худ. гӯё ки дар як гӯшаи дури Тоҷикистон афтидаед, вале ин ҷо Подмоскове мебошад. Ман бисёр хурсанд шудам. бисёр як меҳмоннавозӣ, бисёр як ширингуфторӣ, як табиӣ, самимӣ. инаша бинед, нигоҳ кунед. тамоми ҷонварора дар ин хонадон дидан мумкин аст. анаи мурғакора бинен, тухм, шир, ҳама аз хонаи худашон, мева, сабзавот худашон парвариш мекунанд. яъне ки бисёр як зиндагии хуб, зиндагии ором, зиндагие ки фақат бо меҳнат аст. мегуфтанд ки аз меҳнат роҳаташро мебинӣ. вақте ки одам меҳнатдӯст аст, дар тамоми дунё, хо дар амрико бошад, хо дар Русия ва хо дар як гӯшаи дури ватан, ҳатман чихе гум худаша нишон медиҳад. сари баланди ӯ меҳнати ӯ мебошад. дӯстои азиз, анаи заминои пеши хонашон ҳатто дар ҳамин ҷамъ кӯшиш мекунанд ки ягон чӣ бикоранд, ки як чӣ фоида ба даст биёранд. ва намедонам чӣ хел ман баён кунам, ки аҷоибот. и пишака бине бо бисёр як чихе гум, ман хеле кам дидам да инқадар меҳнате ки ино мекунанд. дӯстои азиз, беҳтарин хонаводае ки инқадар меҳнат мекунанд. ин хара бино, и гӯсалара бино, и говҷӯшира бино. дӯстои азиз, беҳтарин нигоҳ кунед. хеле ҳам оилаи меҳнатдӯст, оилае ки умуман шоёни ибрату таҳсини дигар муҳоҷирони дар Русия буда мебошанд. дӯстони азиз, ин лаҳзае буд ки ман шуморо ба як гӯшаи Федератсияи Россия, мавзеи Подмоскове бурдам ва лаҳзаи худро дар Тоҷикистон тасаввур кардам. бо мо бошед. худованд нигаҳбони шумо. дар амони худованд бошед. меҳнат роҳат аст. ба ин хонаводае ки инқадар меҳнатдӯстанд, тамоми хушиҳои зиндагӣ ва баракати худовандиро таманно дорем.